Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворем ки ҳамагӣ тансиҳату сарбаландед. Ташаккури зиёд барои дастгириятон дӯстони азиз, ки баҳри мо дареғ намедоред. Хеле ки худи шумо дархост карда будед, ки мо нарху навоҳои ва шаклҳои гуногуни брусчаткаро баҳри шумо пешкаш намоем. Имрӯз баҳри хостаҳои шумо дӯстони азиз аз нархҳои гуногуни брусчаткаҳо ё ки сангҳои ороишӣ маълумот метиҳем. Марҳамат тамошо намоед дӯстони гиромӣ, ҳатман лайк гузоштанро фаромӯш накунед. Шахсоне ки обуна нестанд дӯстон, ба канал обуна шавед. Ташаккури зиёд. 3D, а? 50 сомон. 3D квадраташ 50 сомон. 3D квадраташ 50 сомон. Хоб, очаву бача, аша бахшиш камтар сояби. Очаву бача номи ҳамин брусчаткаи дӯстони азиз, квадрат шакаҷон 35 сомон. 35 сомон квадрати ана ҳамин очаву бача. Акаҷон, ичи номера? Ин кафе 40 ба 40 меган. 40 ба 40. Як квадраташ 50 сомон. Квадраташ 50 сомон. Ишам квадраташ 50 сомон. Хоб, ишан ҳамун 40 ба 40, нархи ишан ҳамон 50 сомон. Сомон. Ишче? Иш 20 ба 20. 20 ба 20. 45 сом квадрат. Банан банан квадраташ 50 сомон. Инашам 20 ба 20, яъне ки паҳмиву дурозӣ ҳама ҳам квадрат ни 20 ба 20, короче 45 квадраташ 45 сом. Файз. Файз, а? Ина номи иш Файз бидай дӯстони гиромӣ. Квадраташ 40 сомон. Иш харбуза. Инаиш харбуза. Чанд сум ака? 45. Квадраташ 45 сом. Квадраташ 45 сомон. Ина барбирои донаш 10 сомони барбиёра. Латок донаш, а? Донаш 11 сомон. Донаш 11 сомон. Сокол барои танаи деволаи, а? Сокол чанд аи дона ё ки? Сокол 15 донаш як квадрат мешавад 50 сомон. Як квадраташ 50 сомон. 15 донаш як квадрат мешавад. 15 донаш як квадрат мешавад. Квадраташ 50 сомон. Заводш омадем, ҳамёра ба наво гирифтесем. Ин завод шай дӯстони азиз, заводаш қарор дорад дар омадани ноҳияи Воседа. Хоб, худи заводи брусчатка даромадем, ҳамаи навои брусчатка сохта ва истифода дода мешавад, яъне ки бароварда мешавад. Ин аю чӣ нархш? Шахмат меган иша. Шахмат меган. Шахмат не. Нархш шаш донаш як кара 55 сомон. Квадраташ 55 сомон аст. Шахмат меган 60 сомон. Гӯши фил квадраташ 60 сомон. Иш барои лестница. Аҳа, ё барои лестница. Чанд сомон? И борик доштаи паҳм. Ҳар чи аҷо пур Не хел миё, и ҷои не помни да миё. Як чиза. Фаҳмо, якҷоя. Дона хати мефурӯшем ай 12 то 15 сомон. Донаш ай 12 то 15 сомон. Мақсад ин хел меода хел. Барои номротон гап занед ака. 93 93 93 93 92 92 955 955. Як рақам ҳамин рамон мешава. Саломат.